Ояти Қуръон аст, ҳатто сура аст, сураи Асро. Ира шинавидагӣ ҳастем, такроран шояд боша барои шумо баъзе. Пайғамбари Худо ҳазрати Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам осмони якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум, шашум, ҳафтум рафт. Баъд аз унҷа арш рафт. Арш ҳам медонед, макони муқаддас, назди Парвардигор рафт. Аз унҷа биҳишт, дузах рафт. Пеш аз унҷа осмон рафтан аз Макка Байтулмуқаддас рафт бо ҳамроҳи Ҷабраил алайҳиссалом. Байтулмуқаддас рафт, аз унҷа баъд ба осмонҳо парвоз карданд. Вақте ки ба Байтулмуқаддас рафт, тамоми арвоҳи пайғамбаро омад ва ҳазрати Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам пайғамбари охирон пеш омад. Аз пуштиш тамоми пайғамбарон намоз хонд. Барои ҳамун мегӯянд имомул анбиё, пешвои тамоми пайғамбаро. Макони муқаддас, гап дар бораи Масҷидул Ақсо меравад. Макони бисёр азизай, бисёр муаззамай. Дар инҷа имкон надорем, воқеан шахсан ман имкон надорам. Агар ман қудрат медоштам, агар ҳукумате дар дасти ман мебуд, якумин коре мекардам, ман мардума ба майдон мебаровардам. Мардуми масалан Тоҷикистон мебуд, мардума ба майдон мебаровардам, шиор мезаданд, ки мо дар Тоҷикистонем, миллатмон тоҷикай, аммо мусалмонем, Байтулмуқаддас дар қалби мо ҳаст, мо аз ӯ дифоъ мекунем. Якум тазоҳурот ё ки митинг алайҳи и душмано анами восита қатӣ буд. Дуюм, ҳатто лашкар мекашидем, лашкар бар зидди душман. Ман дар инҷа хитоби дигар бар тамоми созмонҳо, кишварҳо мекунам, агарчи гапи ман ба он намерасад. НАТО доранд, ин тараф ғарб НАТО дорад, ӯ тараф ОДКП дорад, ӯ тараф СПАД дорад. Барои чиянам ё? Барои душман айбайн баранд, террористҳоро айбайн баранд. Бисёр кори хуб. Моро мехоҳем, ки террористҳо айбайн бираванд, гурӯҳҳо бошанд, ҳамхел гурӯҳҳои зудама ё ки кишварҳое, ки ҳамхел дар зудтарин фурсат бигиранд як душман ё ки як террорист айбайн баранд. Бале, бисёр кори хуб, ман тарафдор. Аммо мо мебинем, ки дар ҳамин ҷа, дар ин ҳами Масҷидул Ақсо, дидаву дониста ошкор пулисҳо ё ки сарбозои ҳукумати Израил, нафаро ки намоз хондесанд, ӯ на дар дастшон корча доранд, на пистолет доранд, на автомат доранд, на ягон кори бад кардесанд, дар ҳамҷа намоз мехонанд, меянд ба шата мезанандшон, ки ҷа шумо намоз нахонед. Бо мегӯм, ки масҷиди муқаддас, Масҷидул Ақсо, ин моли яҳуд нест, моли мусалмонҳое. Ва ғайр аз ин, охи намоз хондан ягон кори бад нест. Барои чӣ ёро намемонанд намоз бихонанд? Ҳатто мехоҳанд, ки ин моли ҳамин Масҷидул Ақсо моли яҳуд бошад. Тамоми созмонҳо, кишварҳо бояд ира ҷиддӣ ба назар бигиранд, сари раҳи ӯ ҳукумати яҳуда ё ки ҳамун Израила бигиранд, ки мардуми мусалмона ором бимонанд, ки намозшона бихонанд ва макони муқаддасда бираванд, ибодатшона бикунанд. Дар инҷа чӣ гапае? Барои чӣ намебинандшон? Агар ҳамун ҷоз як нафар як кори бад бикуна, аз тарафи мусалмонҳо бошад, чӣ мешавад? Масалан, як таркиш анҷом бита, монанде ки инам дар дигар ҷо мешавад, масалан кишварҳои ғарб, як нафар як кори бад мекунад, дар ҳол ислома меёранд, террорист мегӯянд, бо ришдор бошад, тамом мега, худо меташон. Дар рӯзи рӯшан, рӯзе нест, ки дар Фаластин дар як хона ё ду хона мотам набошад. Бо мегӯм, ку шаҳодат метаҳанд, қурбон мешаванд. Набояд мардуми Фаластин худшонро танҳо ҳис кунанд, танҳо нестанд. Боз мегӯм, ки бар аз наздик наметавонам рафта, ба забон ман дифоъ мекунам, ки масҷиди муқаддас, Масҷидул-Ақсо моли мусалмонҳои, моли яҳуд нест. Яҳуд ҳақ надорад, ки мусалмонҳои Фаластина аз ворид шидан, дохил шидан дар Масҷидул-Ақсо манъ кунад ё ки ягон фишор ва шиканҷаи алайҳишон раво бибинад. Ин ҳақа надорад. Ва ба гардани ҳар як мусалмон бозам такрор мекунем, ки фарзай, қарзай, воҷибай, муҳимай, ки ай мусалмонҳои Фаластин, Афғонистон, Сирия, Ҳиндустон, Покистон, ҳар ҷое набошад, дар ҳар вақте набошад, дифоъ кунад. Фарзай, фарза бидонем. Ва бозам мегӯем, ки беҳтарин шароит, имконе ки ози мо дорем барои дифоъ кардан, ин ҳамин суханай ва ин ҳамин наворҳоай. Зеро монанди бигӯем асрҳои пеш ё ки собиқа несте, ки як нафара мо интизор бошем, ки ҷиҳод эълон кунад, мо бирем шамшер бигирему аспода савор шавем, тарафи Масҷидул-Ақсо раҳсипор шем. Ҳозир дифои, ҳатто ин дифоъ бисёр агар ки зиёд шавад, навор таъсири худша дорад, бисёр кори хуб мешавад. Ба забон гуфтан ин вазифаи мусалмонитай ва ин камтарин, ма камтарин дифоъ мегӯм ҳатто. Ва аз масъулият ё ки аз бигем ки ӯҳдаи ҳамин вазифа меброи ҳар яктаи шумо. Ва ин корам бояд бикунӣ. Ҳар касе мекунад дар назди Худо бо ин кор шуда ҳам аҷр мегирад, ҳам камтарак сарбаланда. Ҳар касе намекунад ҷавоб мегӯяд. Аммо ояте ки бисёри шумо медонед, ҳатто такрор мекунед, борҳо шояд рӯзашда 5-10 бор мешнавиш, иннамал муъминуна ихва, ё ки пайғамбар ҳадис дорад, ки алмуслим ахул муслим, мусалмон бародари мусалмон аст. Дигар ӯ фарқ намекунад, ки ӯ дар Фаластин мусалмон ё ки ӯ зан ё ӯ мард, ё ки дар Афғонистон ё ки дар Ҳиндустон. Дигар ӯ фарқ намекунад. Ва дифоъшам бозам мегӯм, ки шумо имкон надоред ҳатто ки бихезен як кишвар биред, аммо имкон доред, ки дар ҷо шиштагӣ навор мекунӣ, ки ман мусалмонам, он амали мардуми Фаластин шидеста ё ки наму зулму шиканҷае ки аз тарафи ҳукумати Израил шидеста, ӯро маҳкум мекунам.